Ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. Ҳама каса бардуи азиз созен, тинҷен, зинда бошен. Имрӯз бардуи азиз нигаҳ кинен 24 декабри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 109 сомонӣ. Бардуи азиз дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул карде. Хоҳиш мекунем то охири видеоро тамошо кунен. И видео ай дига видеоам фарқ мекунад. Гарени мисол чизои арзон мороӣ кардагиян. Оз барои шуморо бардуи азиз нархошона якта ба якта гап мезанем. Фақат шумо дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен. Мисол ҳами канал ягон рӯз мошина, хонаҳа ё квартира мехарен. Дар канал бардуи азиз подписатсия кунен, ки ма видеои нав кардам, телефони шумо да мерава. Анака мерим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки сог саломат бурда меёрам. Бардуи азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор ай дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. Нархи граница бардуи азиз гарени арзон шудагиай. Фақат шумо бардуи азиз ҳами рақамҳо да занг бизанен. Да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Нархи граница гарени арзон шудагиай дӯстони азиз. Занг бизанен, мегӯян ки номероро ай канали Саудотеҷе гирифтум ба шумо скидка мекуна. бардуи азиз мегзарем ба якум эълони имрӯза. Бо диққат гӯш кунен. Якум як мошини арзона гап мезанем, баъд хонаву квартираҳода мегзарем. бардуи азиз, Мерседес сечка солаш 1995 ай, сӯзишвориш бензин ва газ кор мекуна. Абъём моторош 2 ай, коробкаш механика. ҳуҷҷатош 1 сола, утилизатсия доштаи 4 та баллони зимни задагӣ. Бардуи азиз, баллонош мега дандонош калон-калонай, мақсад дандонои шер воре. Баллонош бардуи азиз 4 та зимни задагӣ, дандонош калон-калон дай. Хадавоиш зур ай дӯстони азиз, мошин дар ҳолати хуб қарор дора. Айни ҳол мошин қарор доштаи дар ноҳияи Хуросон. Нархи мошина 38000 сомонӣ мега. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран ҳастагим. Бардуи азиз, 38000 сомонӣ мошин дар ноҳияи Хуросон ай. Номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россияш да WhatsApp дора. Занг бизанен, мошини арзона бихарен. Мерседес сечка 95 сол. Нархи зур айнекӣ. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардуи азиз, як хонаи арзони дигара гап мезанем. Хеле нархи навора фақат дар ҳами канали Саудотеҷе бачаи ачкидор мебинем. Бовар кунед да. бардуи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, тарафи совхози Вахш да. 8 сотиқ заминай, 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонтиш коробкай. Бардуи азиз, соҳиби хона маълумот додагияд ки срочно фурӯхта мешавад, бо муомила мешавад, нашод нархеш. бардуи азиз, нархи хонара 120000 сомонӣ мега. 120000 сомонӣ. бардуи азиз, агар шумо метавонед ки мисолан хеле хонаҳои арзон ай дига ҷоҳо бихарен, каналда бардуи азиз подписатсия кунед. Мисол ма ҳар рӯз хонаҳои арзон дар ҳами канал мемонам. яке мисол насибтон набоша, ҳами канал метавонед ки бихарен. дар ин видео оли квартираҳои арзон ҳам ҳастай, то охири видеоро тамошо кунед. бардуи азиз, як мошини арзона гап мезанем. мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузови седан, солаш 1993 будай, сӯзишвориш бензини холӣ, газ мондагӣ. бардуи азиз, не ки установка кардагӣ нестанд. мақсад газа мондагӣ, не ки установка кардагӣ нест. сӯзишвориш бензини холӣ, абъём моторош 1.6 моделай, коробкаш механика. дӯстони азиз, хадавоиш мега тупчаи, баллонош 85%, мошин краска талаб нестай. ҳуҷҷати солонаш тамом шудагия. бардуи азиз, мошина дӯстони азиз, ана краска талаб нестай мега, мақсад моҳика накада сурат гирифтагӣ бидиян. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 26000 сомонӣ мега. 26000 сомонӣ. бардуи азиз, номерои телефонош ҳастаи, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. занг бизанен, Opel Sedana бихарен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардуи азиз, шумо да чӣ хеле мошин, чӣ хеле хона, чӣ хеле квартира дар кор комментарияда бинависен. бардуи азиз, якада мисол якхонага квартира дар кор да шаҳри Душанбе, тарафи Саховат, Гипразем, Корвон боша. нархш бардуи азиз то 190000 сомона боша мехара. бардуи азиз, мисол ки ҷо мисол квартира дар кораша дар рӯи экран нависагиам, то 190000 сомона. номерои телефонош номерои Россияша даи ва ана мисол да ами рақамҳо, мисол номерои Россияш да WhatsApp дора.
касе ки бардруи азиз мисол квартира дошта бошед ай шаҳри Душанбе ай ҳамин ҷое ки дар рӯи экран нависагиам срочно ҳами якада занг бизанед. я мошини арзона гап мезанем, баъд квартираҳои қариб бепул да мегзарем. дӯстони азиз, хундай Элантра будай солаш 2008, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.6, коробкаш механика, балонош 60%, хадавоиш меган 90%. ҳуҷҷат бардруи азиз мисол надора, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ будай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки пешина номаш Кӯйбеш. нархи мошина 75000 сомонӣ мега. срочно якада пул дар кор будай. бардруи азиз, чӣ хеле гуфтем, ана хундай Элантра 2008 дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Кӯйбеш мисол пешина, нархи мошина 75000 сомонӣ арзон мешава. бардруи азиз, маълумоти бештара мисол бо телефон мегирен. марҳамат, занг бизанед, бигӯед ки номероро ай канали Сауду Теҷа гирифтам. бачаё чаб хия кофе сия тайёр ку ки ба фикрам хумори хобут гирифтаи. бардруи азиз, квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, маҳаллаи 4. духонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 48 метри квадратӣ. домои пешина квартира бардруи азиз нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагӣ ки срочно харидор бошӣ, биё бубин, мисол маслиҳат мекунем. ана шаҳри Турсунзода, маҳаллаи 4, ҳамаи шароитош ҳаст. дӯстони азиз, ҳамаи чӣ дора гуфтагиай. бардруи азиз, нархи квартирара 230000 сомонӣ мега. 230000 сомонӣ. бовар кунен, нархи зурай ва ремонтшам ремонти фасон хидмтдамгарини маъқул шид. дӯстони азиз, пул мешид, ҳозир хидм мехаридамаш. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз, квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи ба номи 3 Сафаров 4. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 40 метри квадратӣ. соҳиби квартира маълумот додагӣ ки як хонага дар ошёнаи 2, бинои 4 ошёна ба тамоми чиза чораш фурӯхта мешавад рӯ ба рӯи Амонатбанк ва паҳлӯи бозори Умед 88. ашёҳои рӯзгорош 2 та қолин, телевизор, антенна, стенка, диван, кресла, ойна, холодильник, бочкаи об, термос, гарнитур, кухня, стол ва чанд ашёҳои дигар. таъмираш бардруи азиз нав мебошад, нависагиай. нархи квартира бардруи азиз 250000 сомонӣ. ина марҳамат, касе ки ай шаҳри Кӯлоб квартира гуфта буден, марҳамат бардруи азиз, нархи беҳтарин айне ки маълумотша дар рӯи экран нависагим. бардруи азиз, номерои телефонаш мисол ҳастай. касе харидори аниқ бошен, числаи видеоро нигоҳ кунен, барвақттар боша, занг бизанен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бисёри бардруи Россия ана Сочи гуфта буданд ки ягон квартираи арзон бо мон ай шаҳри Душанбе. гап нест бардруи азиз, фақат шумо дар комментария сухан кунед. мисол ай куҷо хонатон дар кор ай бинависен комментарияда ё бинависен ки беҳтарин видео бачаячкидор. дӯстони азиз, квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 38 метри квадратӣ. доми новостройка квартира бардруи азиз ремонт дора. соҳиби квартира маълумот додагӣ ки хона ҷойгир мебошад дар шаҳри Душанбе, наздики бозори Корвон, айраи главни 300 метр дарунай, тарафи Гилбита. хона бардруи азиз ба чиза чораш фурӯхта мешавад. техпаспорт дора. харидори аниқ боша, муомилаи соз мекунем мега. нархи квартира 300000 сомонӣ. дӯстони азиз, 300000 сомонӣ. харидори аниқ. числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша, занг бизанен. хана хеле бачаёча ҳапашко ана тамошо кардесено, хеле зинда бошен. ба фикрам 1 соат ҳам гап занам, тамошо мекунед, на? зинда бошем бардруи азиз. мо кам шӯхӣ мекунем, чақчақ мекунем дар наворҳо ки мисол ана шумо зиқ нашен да. дӯстони азиз, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, куҷое ки мошинҳои арзон, хонаҳои арзон, квартираҳои арзон морӯӣ карданд. ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтем. фикр мекунем ки хая нархҳои соз буд.
ولی اخیر بردارو مینویسن که یکی جو سوز بود همش قیمت بد. بردروی عزیز خیلی نرخ نوار مثال ما ایدیلی خدمون ای پیش خدمون نمیمونیم این نرخ نوار همون صاحبای خونه میمونه مثال همون صاحبای خونه میگه که این قدر سومش بگو ما هم قدر بردروی عزیز در ویدیو گپ میزنیم. و اگر شما هم رکلام داشته باشین زمین خونه کوارتیر ماشین این رقمای دیسن در واتساپ شروع کنین سونی عزیز. و حوزی میگن که در روسیه یوتیوب محکم کرده سان بردروی عزیز انا یوتیوب محکم کرده سان میگم ما یک ویدیو رو سیگا از یوتیوب اسکچت کردیم که با VPN میشوه که مقصد وقتی که یوتیوب مثال میچسبه یا کار نمیکنه با VPN مثال شما بدرین تماشا کنین مثال این یگون کاری نیسته فقط پلیگ مارکت همون گوگل پلی مثال تلفنتون میدرین программаи супер VPN скачат мекунем бардуи азиз программаи супер VPN скачат мекунем ва даруни ҳамин программаи супер VPN дар омада мисол гирон мекунем ана болои телефонтонда сурати калид мебурояд сурати калид мебурояд суни азиз фақат ҳамин программаро мисол скачат мекунем ҳамин программаро мисол фаъол мекунем гирон мекунем ва ай сари нав мисол медуроен YouTube тамошо мекунем канали мара хулоса инам хелида бардуи азиз. و یک گپ دیگه دایودم زد بردروی عزیز کسی که تیک تاک دارین بدرین همین تیک تاک ما دا پادپیسیاتsia کنین بردروی عزیز ما در تیک تاک هم کانال کردگیم در اوجم خانه های ارزان میمونم سونی عزیز تیک تاک دا ساودو تجه بزنین کانال ما میبروید سونی عزیز بدرین پادپیسیاتsia کنین. و کسی که یوتیوب دارین یوتیوب تون چسبیده سه یا مثال یک یوتیوب کار نمیکنه دایودتون بگیرین بردروی عزیز программаи супер VPN مثلا در صورت هست صورت کلید داره супер VPN скачат кинен яке YouTube-тон часп видео кор накард аму программаро скачат кинен мисол мумкин ки бидрояд дар YouTube тамошо кинен ва TikTok ҳам бидроен канали мада подписатсия кинен бардуи азиз то видеоҳои оянда хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.